салом мухлисони Барселона ва канали Барса-TG. Дастаи каталонии маоши футболбозонро ба танзим дароварда истодааст. Торрес футболбози асосии даста мешавад. Пабло Торе ба дастаи пешинаи худ бармегардад. Жу Кунде ба осонӣ тарки Барселона мекунад. ин ва дигар хабарҳои муҳимро имрӯз мо пешкаши шумо мекунем. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бароят шинеду тамошо кунед. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тунд шуда истодаанд. на ҳама топ дастаҳо мавсимро бобарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Barsa-TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Пабло Торе бозингари дастаи Барселона то анҷоми равзанаи трансферӣ метавонад тарки тими каталонӣ кунад. ҳимоятгари 19-солаи испанӣ Пабло Торе, ки худ чанд вақт пеш ба Барса омада буд, имкон дорад ки дубора ба тими пештарааш Расинг баргардад. дар ин бора сомонаи Марка хабар медиҳад. футболбоз ба ҳайати каталониҳо 1 июл шомил шуда буд. шартнома 5 миллион евроро ташкил медод. сармураббии Барселона Хави ба Торе ваъда дод ки бо дастаи асосӣ тамрин мекунад, аммо агар ба ҳайат наояд, дар тими Барселона бе бозӣ хоҳад кард. чанд ҳафта пеш Кадис яке аз тимҳои сегунда ба харидани бозингар таваҷҷӯҳ зоҳир карда буд, аммо варианти афзалиятноки Торе Расинг аз Сантандер аст, ки дар ҳамон лига бозӣ мекунад. акнун сантандериҳо ва каталониҳо бояд ба як созишномаи молиявӣ бирасанд. Барселона мехоҳад ки Расинг нисфи маблағи интиқоли бозингарро пардохт кунад, дар ҳоле ки клуби сегунда кӯшиш дорад ки ин маблағро кам бинамояд. рӯзҳои наздик тимҳо ба созише хоҳанд омад. Барселона баъди харидани топ футболбозон қонуну қоидаҳои алоҳидаеро барои бозингарон ҷорӣ кардаанист, ки муҳимтаринаш ин маош аст. роҳбарияти бошгоҳ гуфтаанд, ки ба қавли потолоки маоши бозингарон 9 миллион евро хоҳад буд, ки ин маошро танҳо лидерони тим мегиранд. бачаҳои миёнаҳолро ҳам мебояд, ки маошашонро кам бикунанд. мушкилиҳои муосир роҳҳои ҳалли муосирро талаб мекунанд. чӣ тавре ки хабарнигор Жерар Ромеро хабар медиҳад, Барселона бозингаронро ба 4 категория ҷудо кардааст. лидерҳо аз 7 то 9 миллион евро, бозингарони калидӣ аз 5 то 6 миллион евро, бозингароне ки каме ҳам бошанд ба даста таъсири мусбит мерасонанд аз 3 то 5 миллион евро ва дар охир бозингарони ҳайати захиравӣ камтар аз 3 миллион евро маош мегиранд. дар ҳоли ҳозир маоши футболбозон чӣ гуна аст? се футболбозони Барселона якбора аз лимит берун мешаванд. тибқи маълумоти Capology.com, Френки де Йонг, Серхио Бускетс ва Жорди Алба дар як сол зиёда аз 9 миллион евро маош мегиранд. Френки аз ҳама баландтарин маошро дорад, 18 миллион евро. Серхио бошад тақрибан 2 маротиба камтар, 10.6 миллион евро. Алба бошад 10 миллион евро. ҳама бозингарони нав ба истиснои Роберт Левандовски ҳамчун бозингари калидӣ татбиқ шудаанд. Барса одатан аз ҳад зиёд бозингарони калидӣ дорад. 14 бозингар 5 миллион евро ё бештар аз он маош мегиранд. дар айни замон Педри асосӣ, Терштеген ва Араухо дар рӯйхати калидиҳо дохил карда нашудаанд. маълум аст ки ин акси садои сиёсати роҳбарияти пештара мебошад. бинобар ин дастаи Лапорта фаъолона кӯшиш мекунад ки аз бозингарони сермаош халос бишаванд. мавқеи бозингарони аз ҳама таъсиррасон чӣ? Френки де Йонгро сарфи назар аз он ки мехоҳад дар Барселона мебонад, аз даста берун карданианд. де Йонг шартҳои шартномаро тағйир намедиҳад ва ният дорад ки тибқи он то ба охир кор кунад. тибқи иттилои Копе, Серхио Бускетс низ аз кам кардани маош худдорӣ кард ва ният дорад дар охири мавсим Барселонаро тарк кунад. Фабрисио Романо хабар дод ки клубҳои MLS ба Серхио таваҷҷӯҳ доранд. Жорди Алба низ бо дархости роҳбарият маошро кам карданӣ нест. Хави Мигел гуфт ки интизор меравад ки Барса бори аввал аз моҳи декабри соли 2020 бидуни Пике, Бускетс ва Алба дар ибтидо бозӣ хоҳад кард. онҳо мегӯянд ки ин ба он далел аст ки бозингарон аз кам кардани маош худдорӣ намудаанд. шумораи бозингарони калидӣ низ кам карда мешаванд. Депай бо як пой дар Ювентус қарор дорад. Обамянг Барсаро бо Челси иваз карданист. боз чӣ тозакориҳо Барселона мекунад? интизор хоҳем шуд. Пике баъди рафтани Шакира танҳоӣ накашидааст. ӯро бо нафари дигаре дар байни мардум дидаанд. Жерар Пикеро бо дӯстдухтари наваш Клара Чиа Марти дар консерти овозхони испанӣ Дани Мартин мушоҳида кардаанд. Клара 23 сол дорад ва дар ширкати сармоягузории Пике таҳти номи Космос кор мекунад. тибқи овозаҳо маҳз бо ӯ Пике Шакираро фиреб додааст. ёдовара мешавем ки моҳи июн Пике ва Шакира пас аз 12 соли муносибат аз ҳам ҷудо шуданд. Пике ва Шакира аз соли 2011 муносибат доштанд, ҳарчанд онҳо расман издивоҷ накарданд.
карда буданд. Ин ҷуфт соҳиби ду фарзанд мебошад. Бояд қайд кунем ки Пике капитани дастаи каталонӣ буда. Дар мавсими 2021-2022 дар 39 бозӣ дар ҳайати Барселона дар ҳама мусобиқаҳо баромад ва 3 маротиба голзанӣ намуд. аз соли 2009 то соли 2018 Пике ба тими мунтахаби Испания даъват мешуд ва бо пироҳанои тими миллӣ 103 бозӣ анҷом додааст. барселона як бало карда аз Самуэл Умтити халос шуда нест. охир ҳамин бачаро чӣ азоб медиҳед? хай монед шартномааш тамом шавад, худаш баромада меравад. ба гуфтаи хабарнигори итолиёӣ Ҷанлука Ди Мартсио, Самуэл Умтити ба Лечияи Италия бо иҷора барои як мавсим ҳамроҳ мешавад. маоши бозингарро Барселона пардохт менамояд. каталониҳо бошад аз рӯи шумораи бозиҳои доирмекардаи Умтити дар серияи А мукофот хоҳанд гирифт. дастаи Лече ба муҳофизатгари марказӣ эҳтиёҷ дорад ва семи бузург ба онҳо кӯмак мекунад. дар ҳоли ҳозир Умтити дар як сол 2.6 миллион евро маош мегирад. рафтани муваққатии ӯ аҳволи Барселонаро он қадар хуб ҳам намекунад, аммо клуб метавонад пули андаке ба даст орад. агар Умтити дар Италия дар сатҳи баланд баромад кунад ва ҷое дар даста барои ӯ холӣ шавад, Биг Сэм билохира мере чӣ бало? баъди омадани Левандовскию, Рафиня ва дигарон ҳама бечораи Ферран Торресро фаромӯш карданд. хави мегӯяд ки Ферран Торрес бояд барои мо бозингари калидӣ бошад. пеш аз бозии Барса бо Реал Соседад нақши ӯро дар даста қайд кард. ӯ ин ҳафта хеле хуб тамрин кард. таваҷҷӯҳаш ба бозӣ 100% аст. барои мо ӯ як бозингари асосӣ хоҳад буд ва инчунин голзан аст. ман ӯро дар як кунҷи майдон мебинам, аммо ӯ дар марказ ҳам хуб бозӣ мекунад, гуфт хави. Торрес моҳи январи соли гузашта ба бошгоҳи Каталонӣ гузашт. дар ним мавсим ӯ дар 26 бозӣ ширкат карда 7 гол ва 6 партофти головар анҷом додааст. бозии аввали мавсими нав ва тамоми бозиҳои қабл аз мавсимро бар асари захм бардоштан бозингари 22-сола аз даст дод. бо вуҷуди ин ӯ аз ҷониби табибон иҷозат гирифт ва дар бозӣ бар муқобили Реал Соседад ҳунарнамоӣ кард. боз як мушкилии дигари Барселона. Жил Кунде ки бо дарди миён ба даста оварда шуд, то ҳол ба қайд гирифта нашудааст. агар Барса то охири бозори трансферӣ 20 миллион евро наёбад, Кунде бепул дастаро тарк мекунад. андалусиҳо бо маблағи калони 55 миллион евро Кундеро ба Барса фурӯхта буданд. Барса ин ҳимоятгарро аз Челси дуздид, ҳам гӯем хато намекунем, ва баъди харидории ҷубронпулӣ ӯро ба миллиард евро баробар кард. Лапорта метавонад хеле осон футболбози ба қавли миллиардиашро аз даст диҳад. пеш аз даври дуюм Барселона Левандовски, Кристенсен, Кесе ва Рафиняро ба қайд гирифт. ҳамчунин барои дубора ба қайд гирифтани Дембеле чанд суми дигар расход карданд. ҳамакунун гуфта мешавад ки барои ба қайд гирифтани Кунде 20 миллион еврои дигар лозим будааст. аллакай чанд рӯз гузашт, вале то ҳол хабари ба даст овардани маблағ нест ва бо имкони зиёд Кунде шояд хеле роҳат тарки даста кунад. вале хави баъди бозии даври дуюм гуфт ки вазифаи асосии даста дар ҳоли ҳозир ин ба қайд гирифтани Жил Кунде мебошад. мо чизе намедонем, мо интизор ҳастем. Кунде лидери ҳақиқӣ ва футболбози бузург аст. умедворам ки вай ба зудӣ ин гуфтаҳои маро нишон дода метавонад. ӯ нағз тамрин карда истодааст, ҳолати хуб дорад, аммо мо бояд бозингаронро фурӯшем то ӯро сабти ном кунем. равзанаи трансферӣ рӯзи 31 август баста мешавад ва мо ҳоло намедонем ки чӣ мешавад. Обамянг ва Депай то ҳол бо мо ҳастанд ва мо онҳоро истифода хоҳем бурд, аммо вазифаи аввалин дараҷаи мо сабти ном кардани Кунде аст, гуфт сармураббии Барса. хай чӣ бигӯем, фақат гапи холӣ задан. бигзор Барса ҳамаи бозингаронро дар ҳаят дошта бошаду бузургии чанд соли қабл доштаашро баргардонад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед.